ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар 33-ум микрорайон қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф роҳ ба сӯи 82-ум микрорайон, дар инҷо бошад раёсати БДА, ва аз ин тараф роҳ ба сӯи политехникум. хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст, дар ҳамин бино. хонаи фурӯши имрӯзамон тирезаҳояш ҳам раи калонро нигоҳ мекунад, ҳам тарафи двора. Мана ҳамин хона. бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 4-ум ошонаш ҷойгир мебошад. мана ҳамин тирезаҳояш дӯстони азиз ворид мешавед. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 53 метри квадратӣ мебошад. духонага дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ, роҳрав дӯстони азиз, ҳоҷатхона ва ҳаммом, санузел, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. тирезаҳои хона дӯстони азиз ҳам тарафи двора нигоҳ мекунанд, ҳам тарафи раҳи калона, тарафи раёсати БДА. ҳоҷатхона бо ҳаммом, хона бо барқ ва об таъмин мебошад ва боз хотиррасон мекунем, ки хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне мошинаи ҷомашӯӣ, яхдон, қолинҳо, ҳамашон хулас меистанд дӯстони азиз. ин бошад ошхона, ҳамаи шкафҳо ҳамаш меистад. ва ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст дӯстони азиз. якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаи 33, бозорчаи 32, бо транспортам умуман мушкиле нест дӯстони азиз. хулас минтақаи беҳтарин аст. ва чӣ хеле гуфтем, тирезаҳои хона ҳам тарафи двора нигоҳ мекунанд ва ҳам тарафи раҳи калона. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. таъмири хона дар дӯстони азиз оли 1 сол нашудагӣ ҳаст. моҳи январи соли 2024 хоная таъмир кардагиам. ва дар инҷо боз яктаи дигар балкон ва яке аз хубиҳои беҳтарини ин хона ин манзараи хона бошад дӯстони азиз. манзарае ки аз тирезаи хона дида мешавад. раёсати БДА, талко ва дар шабона дӯстони азиз ҳам ба ҳамин светҳои ҳамиё дагирон мешавад, бениҳоят боз ҳам зеботар мешавад. ва албатта ки бо транспорт умуман мушкилӣ нест. таксиҳо, маршруткаҳо, автобусҳо, бо транспорт умуман мушкил нест. бениҳоят зиёд мағозаҳо, дорухонаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. ва кадоме ки фарзанддор аст, мактабҳо, садикҳои хуб дар наздикии хона ҳастанд дӯстони азиз. барои ҳамин марҳамат. нархи хона бошад 543 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 3333 мебошад ва 6900. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 037 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.